хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 9 январ дар Паём ТВ. Раъно Бобоҷониён, вакили парлумони Тоҷикистон, дар дидор бо интихобкунандагон дар шаҳри Хуҷанд гуфта, ки дар 5 соли охир сатҳи некуаҳолии мардум тадриҷан баланд шуда, даромади пулии аҳолӣ аз 41 миллиарду 100 миллион сомонии соли 2018 ба 87 миллиард сомонӣ дар соли 2022 расонида шуд. Ин нишондиҳанда ба гуфти вакил 2,1 баробар зиёд мебошад. Тибқи маълумоти хонум Бобоҷониён, дар ин давра музди миёнаи меҳнат дар кишвар 1,5 баробар ва андозаи нафақаи ниҳоӣ 1,3 баробар афзоиш ёфтааст. Вакили парлумон қайд кардааст, ки сатҳи камбизоатӣ аз 27,4% соли 2018 то 22,5% дар соли 2022 коҳиш дода шуд. Ба гуфти вакил, беш аз 900 000, аз ҷумла дар соли 2022 190 000 ҷойи нави корӣ таъсис дода шудааст, ки ба беҳтар гардонидани вазъи шуғли аҳолӣ дар кишвар мусоидат намудааст. ҳаҷми умумии хароҷоти буҷети давлатӣ ба соҳаҳои иҷтимоӣ аз 9,1 миллиард сомонии соли 2018 то 14 миллиарду 700 миллион сомонӣ дар соли 2022 ё 82% зиёд шудааст. Дар 5 соли охир танҳо барои рушди соҳаҳои маорифатандурустӣ 36 миллиард сомонӣ равона гардида, ҳиссаи маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ дар ҳаҷми умумии хароҷоти буҷети давлатӣ 44%-ро ташкил додааст. Дар 5 соли охир рушди иқтисодиёти Тоҷикистон ҳамасола ба ҳисоби миёна дар сатҳи 7,3% таъмин гардида, маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 71 миллиард ба 115 миллиард сомонӣ расида, ба ҳар сари аҳолӣ 1,5 баробар афзоиш ёфт. аз мушкилотҳои ҳалталаби саноати Тоҷикистон ин нарасидани мутахассисони соҳавӣ барои таҳияи лоиҳаҳо, бизнес-планҳо ба нақшагирӣ ва таҳияи дурнамо будааст. Заробизин Файзуллозода, собиқ вазири саноати Тоҷикистон, ки феълан ноиби раиси вилояти Хатлон аст, ба нашрияи Хатлон дар ин бора маълумот дода, барои ҳалли мушкилоти саноату пешрафти соҳа чанд нуқтаро таъкид кардааст. аз ҷумла ҳангоми сохтани корхонаҳо, омӯхтани бозор оид ба талаботи маҳсулоти истеҳсол шаванда дар бозорҳои дохилӣ ва минтақавиро зарур донистааст. Файзуллозода ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ ва минтақавӣ ҷавобгӯ будани маҳсулоти бастубандшаванда ва ба содирот нигаронида шуда, ба роҳ мондани ҳамкорӣ байни вазорату кумитаҳои дахлдор ва мол истеҳсолкунанда, аз байн бурдани назоратҳои пай дар пай дар корхонаҳои саноатӣ аз тарафи ташкилотҳои назоратӣ, дар минтақаҳо ташкил намудани марказҳои логистикӣ бо доштани сардхонаҳо, анборҳои нигаҳдории маҳсулоти саноатӣ ва равзанаи ягона ва ташкил намудани марказҳои машваратӣ оид ба ҳуқуқ, ташкили корхона, гирифтани қарзи бонкӣ, лоиҳакашӣ ва дигар намудҳои хизматрасониро зарур донистааст. Вай таъкид намудааст, ки барои аз байн бурдани ин проблемаҳо пеш аз ҳама мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоатҳо, намояндагони вазорату идораҳо дар маҳал бояд бо мутахассисони варзида ва соҳавӣ таъмин карда шаванд, ки онҳо ба ҳалли масъалаҳои ба миён омада мусоидат карда тавонанд. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 9 январ эълон кард. Тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 5 дирам аст. Ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомониву 54 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки Миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1074 сомониву 35 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1877.54 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures Лондон $78.25 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad Oil New York $73.86 муомила шуд.